чӣ гунае ки ба ҳамагон маълум аст, рӯзи 28 декабри соли 2023 паёми навбатии пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ироа гардид. Дар ин паём чун анъана оид ба паҳлӯҳои гуногуни ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли гузашта ва масъалаҳои мубрамирӯз, он масъалаҳое ки ба оянда гузошта мешавад, ироа гардид. боиси хурсандии зиёст ба ҳамаи мо ки дар ин паём оиди 30% бардоштани нафақа ба нафақахӯрон ва инчунин ба 40% бардоштани музди маош ба кормандони соҳаи маориф, иҷтимоӣ, фарҳанг ва ғайраҳо пешниҳод карда шуд. ва ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки он сиёсате ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба кормандони соҳаи маориф, нисбат ба маориф, нисбат ба рушди сармояи инсонӣ мебаранд, ниҳоят сиёсати дурандешона ва хиратмандона мебошад. паёме ки 2 сол пеш ироа кардагӣ буд, оид ба эълон гардидани солҳои 2020, солҳои 2040, солҳои рушди илмҳои дақиқ, риёзӣ ва табиатшиносӣ. Албатта ин боиси баландбардоштани сатҳи илм, сатҳи маориф, сатҳи илмҳои дақиқ дар соҳаи маориф мебошад. ва дар баробари ин дар паёмашон президенти муҳтарами ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон махсусан диққати асосиро ба рушди энергияи сабз равона карданд. чӣ хел ки мо медонем, яке аз проблемаҳои глобалӣ ин торафт гарм шудани ҳаво дар кураи замин мебошад. яке аз роҳҳои пешгирӣ кардани он ин кам истифода бурдани ангишт, кам истифода бурдани маводҳои сӯзишворӣ мебошад. ва он иқдоме ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бартараф кардани ин проблема ҳамчун намояндаи Тоҷикистон, ҳамчун давлати Тоҷикистон пеш бурда истоданд, дар Тоҷикистон истеҳсол кардани энергияи сабз мебошад, ки худамо медонем ки ин энергияи сабз аз он ҷумла ин вақте ки кор кардани нерӯгоҳҳои барқӣ, обӣ, ин яке аз воситаи асосии зиёд гардаштани энергия ки бе энергия мо медонем ки бе қувваи барқ кор кардани корхонаҳои истеҳсолӣ, корхонаҳои саноатӣ ғайриимкон аст. аз як тараф зарурати истифода бурдани энергия аст, аз тарафи дигар агар энергияи сабз бошад, пас барои нигоҳ доштани он табиате ки мо дорем албатта саҳми калон мегузорад.